Дурӯғ нест, э бача. Гури эфира ина акай Умед гап зад. Ина серьёз. Не, я фаҳмидам, нишон бите. Ина бо бародаро қисми ди чақчақ устои хона. Ина тана даро эфир задеста ина. И ака Азам ном дора. И бача ина в эфир наистаги амаши ака чо кади. Ина краска атрак. Ака ма бугум. Дар Москва дар прямой гап зада метавон бидорад. Бози мебини шо, ой гап мезанем қатиш. Вай нишон нагзарон, на тофтост. Аиҷа уиш мекунӣ охи. Ина бародарои азиз, ремон айрӯи миллион ҳафта э била киртара сафед кардмей. Ина нигоҳ кунӣ, ҳами эҳтиёт ки накунӣ, нигоҳ ҳама краска праска да мешавад ки киртота сафед мекунад. Хайр антаи бародарои азиз, ку кияй будроем, ку чахчах кунем, намиҷа да ремон айрӯи миллион рафтеста. Ремон айрӯи миллион рафтеста бародаро. Ина хонаро қариб ки буд кардем, ози дарора чӣ кардестем. О, Бедил ТВ гап неста брас, хуш омад. Ина усто кор кардестена братон, нигоҳ дарора задестиян, дарора задестиян. Бовар кун, чунон кор мекунад ки нигоҳ краска атрак задеста, эй. Гап назади тариша даифи. Мега дурӯғ нагӯ, краска атрак неста. Не, акай Умед, акай Умеди Зубайра меган ира. Кличкаш Зубайра. Бародари азиз, со бачаи хуб айдай. Зубайра дар шаҳри Бохтар озӣ. Инҷа ҳамин брат ака Азам нигоҳ ку, бовар кам қас медора ки беҳтарин устои шаҳри Бохтар ҳамин башкан заги краска кеса нигоҳ. И дурӯғ мегӯяд, шаи гушна монда ку, як худо оварда наметавонад. А бача Умеду хеле нагӯ. Я чи навис. Мега я мошинаи оля хонаро бунда каде нака Азам. Эй бача, оли я монаш зе нав 16 рӯз ши. Я дихонагаҳи нав 16 рӯз кор кардеста. Э била бо сафед кардам ина. Ҳами эҳтиёт ки накунӣ дӯстони азиз, нами киртора ҳамаро при краскаи сафед мекунӣ. Э бача, гумш ку. Чӣ механдӣ? Била худо чӣ биёр? А бача, ози бе буд куна чӣ мерем? Эҳсони нав мерем. Ужен кунем. Бача, якним ҳазор гапай охи, нави корша буд кунам, дарора бизана хушрӯ кунам. Иншолло мерем, чӣ мерем, эҳсони нав мерем, чӣ мехӯрем? Сангдони мор. А бача, бе эфир да тари гап наза, овоз мерава. Тари гап наза, овоз мерава эфир да. Дӯстони азиз, нигоҳ кунем, ҳамаи вақте ки ҳамаи нияти нек мекарда, зур мешавад. О, кадоме ҳаста, эҳсони нав медонам. Нависта ки ту ғайрат дорӣ, эҳсони нав да. А бача, ман ҳар рӯз ҳамунҷо даем, чо кардӣ ти нами? Дурӯғ мегӯяд, дурӯғ. Ҳамунҷо овардӣ. Бешухи ҳами айпай ободӣ мешидан, аз обод мешидан. Нигоҳ кунед, ҳами я се рӯз шид, бовар задеста, ранги зард, ина дарора сафед кеса, бовар беҳтарин шидеса, хушрӯ шидеса. Рӯз то рӯз хона дар назарам ки дигар шидеста. Ҳамаш саъю талошҳои нами бародара нигоҳ кунед, устои шаҳри Бохтара. Э бачаҳо, се нафар дар эфирем, бизанед ам лайка, ба қурут мезанед, ба конфит мезанед. Не, не, ҳар рӯз ай пеш мегзарему, шанбе якшанбе ҳамҷо дему. Бизанед лайка ба қурутай, ба конфитай, ба хотири нами устои нигоҳ ролики дид шави. Чӯша, чӯи тутаи. Тутаи чие чӯша? Акай Азам? Чизай, заранг, заранг. И ай чӯи заранг буда. Бачаи кӯйбеш. И усто ай кӯйбеш овардаги бидиянша. Эй, ман нав фаҳмидам, ина бо ма ду рӯза дар эфир фақат шаҳри Бохтар, шаҳри Бохтар гуфтестам. И ака Азам ай кӯйбеш буда. Нигоҳ кунем, бовар кам, аккуратный кор нигоҳ. Баъди як ҳафта дига ба фикри кор тоза кунидам. Ина як акара диди, ин ака. Э бача, бо при краска кардем ҳамин дустуро. О, брат, Дар пеши чейн худо ки акаи крон худо ки сесмаи ку ана амҷа даим. Зинда бошем бародару. Инаи парки Лоутиай, парки Лоути. Тамошо кунед парки Лоутиро, на рай нихиай. Эҷа парки Лоутиай балкон меброй ҳама ҷо хушроак метова. Не аҷвада нести эҳсони чӣ деем? Эҳсони рамз до. Ин тараф Дурахшон, Дурахшон. О. Э бача. Ина дарам хаби кадем. Ина брату нигоҳ кунед. Краскаи сафеда задеста ишоло ки дара нигоҳ кунед сафед чиса хушрӯ ира нигоҳ кунед. Агар эҳтиёт накунӣ ҳама пули краска мешавад, ҷазир мешавад. Э бача база лайка бача таохи ами лайк ами ду та мешавад, се та мешавад, лайкҳо ҳеҷ вақт як нашиниста. Устои мо камкам не ки носия нигоҳ кун мезана носа баъд кор айрӯи миллиону миллиард мекунад. Эфир да менависонанд фақат менависонанд мехониша. Ӯ имо да яка ватсап да. Не инстаграм да пайваст мекунӣ инстаграм да ӯ. Да ютуб фақат мебинанд та ӯ менависонанд. Любой тара мебинишона, любой мавлата. Ман хеле кардим мара киҷо медонам ман. Киро? Э Бедил ТВ. Инами акай умед да ина нигоҳ як бор бинависеш. Мега мара намебинанд. Мега мара намебинанд, набине на охириша Зубайрара нигоҳ. И Зубайра ай куҷо омадагӣ? Ай шогирди Рамзан Кадираи, ай Чеченистон омадагӣ, ай шогирди Ҳабибай. Гап зай бача, нигоҳ доранд. Инаҷа ҳама ватно нигоҳ дорам. Инаҷа Бедил ТВ омада хита тамошо кардиса. Бинависо ягон чӣ бугӯхӣ. Марда горо ина нигоҳ ки нависондеста не ина, и нависондеста ина. Чӣ нависест? Ҳар бега мега аҷва даин гуфтем ки не мо амон мерем ҳар бега устора. Ҳар бега амон даем, ку амҷа даем. Кор мошенник буда. Инаи хай бирем кунай эҳсон бирем ту. Ина акай умед мега ки мара дар эфир намебинанд. Я бор бинависен камера диден ё не ина. Я бор бинависен камера диден ё не. Бо мега мара дар эфир намебинанд мега. Я моҳи дига мега ремонт кунем дидӣ. Я бачаи усто рӯзш пула чӣ хеле я моҳи дига мо мегем пага тамом кунем. И бо мега я моҳи дига ремонт кунем. А бача ягон зал пал да кор накардест. Кадома? Эй хай краска шидан мегира, кор буд шава. Бовар кунед, ина нигоҳ кунед, 13 қути краска овардем, оз ятш мондай хай. Хай мешавад хона ам ремонт кардесем, нигоҳ кунед, ина гизала шида карнизора имрӯз овардиян задиян хай ина иша мезананд. Эй краска праска айрӯи миллиону миллиард рафтеста инамиҷа усто каллау пу задестиян. Мегам миринда сесма харидаиша. И сесм нестаи. Магазин ду сомона. Магазин телефон. Улбе. О мали. Бла ме тарсиям. Бра биё. Э бача ҷазир бин. Куҷо да? Ава чау миринда як бор да магазин бипурс чанд сума эй як чи хеле чи э бла бо ҷазир кардам ина. Да куҷо ду сума се сомона миринда ози 5 сомон шида магазина кай Муҳаммада. Хай ягон фирма да боши мумкин ки фирма ягон сум арзон бигири не ки да магазину қанеста магазин да қариб чанд сума магазина кай Муҳаммада? 5 сомон аю? 5 сомон ай надидӣ? Ина акай умед мега ки 5 бугушон 5 сомон ай дидӣ? 5 сомон ай да магазин акай Муҳаммад, магазини Тоифа да. Ире бо ҷазир кардем дусмона ами хонае ки ремон рафтеста накунӣ агар ҳама при краскаму ранг мешаванд. Хай хона рабочий не? Хай тира дуи сар формата би. Мо раисем инҷо. Аба гирем те раисе раисе. Шикам не шикам. Шикам абине шикам абине шикам пол ай туй маракош ягия. Фақат мегардим туй ба туй. База мирандара 5 сума гуфта баз. База миринда 5 сума раи. Не акара би зад носа хош бурдиса. Носа зад настроениш гирифт. Марда гули зада носа. Эй, ком аста точно да ягон фирма кор мекунад. Мега Давуди Шариф 2.5 сумай, 2.5 сумай, 2.5 сомона. А, да чӣ мега 2.5 сомона Давуди Шариф. Хуш омадем брату. Э бача бизан лайка як шава, кияй Бедил ТВ. Бизан лайка ба калай ба пой ба дастай ба ягон қурута қанфита. Хай нашава ба ягон ролик бизан шава. А бача нав се та буд бояд ташиде. Ми я нафар кадоме аста дар ҳақиқат дӯстдори мо яда ина ду таши. Хуш омадем бародару. Бизанен лайка ку ба шата ба даст. Оста кам лайка кая биҷиқия вағаз кунам. Бедил ТВ бинавис ку бо дагҷа чи чанд сумай? О, магазин Туйфа пеш квартирамо пеши Билишия ку амҷо. Ҳамин Бедил ТВ чанд рӯза бисёр баромад кадестай ком шиносия ман намешиносам шава. Мақсад номуш Бедил ТВ навистагиай рӯз дигар мачин кие? Ох, ма гап задеста, он маро шинавидеста. Ӯ бинависам абу хонуна магазин Туйфа пеши квартира тони коми аста, ё ҳамин шаҳра, ё ки ком шиносе аста. Зинда бошӣ бародар, на якум на як якш кади зури баъд шид тоифаи пеш квартиратон. Бале, бале бародар, ҳамун пеши квартираи моро дидагӣ бошанд ҳамҷо. Пеши квартирамон. Не рости гап аввал мебахшиву ки нашнохтумуд мардагори. Рости гапа гап занем нашнохтум та куя хта муаррифӣ ки кен чин лодка да мешинан мегӯям қавағас мекунан киан. Баъд метарсим ку куҷо сувор мешавӣ охи. Эй саломат бош тарсондӣ ма эй. А бача чо мекунӣ як қад парид маҷон. Тура бибинӣ мегӯӣ ки бите номрошане ки ман наметум номрӯйро. Чӣ гап занам кунӣ? Мардак бурӣ. Э бача гап за ку Бедил ТВ чо кадӣ? Ина устора би устои хона дигара ранги сав зада нигоҳ кунед. Бовар ки ранга би. Иншолло бизан ози дуюм слойша ку дигар айрӯи миллиард миллион мешава. Ина бо сафед кадам дустаи. Дуста бо сафед кадам. Ина нигоҳ кунед бародаро, краскаи атрака мезанаш нигоҳ ку блеск дора. Атрак, краскаи атрак, сафед охи атрак. Ҳамин лайка биза як каси дигар нав меҳмон шидагия, хуш омадӣ ба канали мо. Ина усто кор кардаиста, акай Аъзам ном дора, кӯйбешай. Ганда устои зурайда нигоҳ ку. Бачаҳои бохтар шидаги, бачаҳои бохтар шидаги будиянд дӯстон. Бизанед лайка ба хотири ҳамин краскакуниш. Нигоҳ ку дар муҳоҷират дар шаҳри Россия қарор дорем, шаҳри Москва охи. Дар Федератсияи Россия шаҳри Москва дар ина кор кардиса. Ина ҳам бачаҳако бародарои ғариб намеҷада ма краска шаб кардисиям. Ин краскара нигоҳ ку чӣ хел ғавсай маслини краскаи зурум. Бовар ки краскаи қавалас мекард зур будаёне ки. Э бача ду касем не ки лайко як касай, ҳамун лайкам бизанен. Бедил ТВ куҷо рафтӣ ку бинавис? Дигар нанависонди хаб кардӣ Бедил ТВ. Хуш омадед бародаро. Ох ҳамин ту ҳастӣ ки мо ҳастем ҳамин эфиру чақчақоро танҳо ба хотири ту мекунем охи намеҷа. Хай ягон бародари дига ба будроя медрӯя. Ина ду касай ку чӣ хеле барои ту, ина як бародари дига, хоҳари дига дуромада ина тамошо кардаиста, ин ремонт кардан нигоҳ кунед. Ҳамин краскара куя бур бигӯен ҳамин сав соза ё ки бо ғавстарш бизанем. Салатви ранг задагим ҳам хонара рости гап мегӯем ки камта беранг серангтарш кунем ё ҳам беста ҳайронем да. Ина нигоҳ кунем бародаро, ку як фикртона бигӯен. Салат виранга камера чӣ хеле кунем, камта серангиш кунем, берангиш кунем. Ё ҳам хебеста. Усто мега ҳами хебеста, цветш маъқул шида ҳами устода. Э бача се кас шидем. Ку хуш омадед, эй бародаро, иншолло ки ҳами сафтон зиёд шидан мегира, бо мо хурсанд шидан мегирем. Бизанен ам лайкам се кунен, ам лайкам як бизанен се шава. Эй бача, мо гуфтем лайка бизай, коме буд ки биромада эфир. Гап нест, эй, зинда бошем бародаро. Канали худ чия ё Бедил ТВ як канал. Гап нест, браҷон, ами ҳози баъди эфир иншоалло Худо розӣ бошад. Медроем аз общества, аз сюжета мекунем, шазиқ нашав. Эм тоқа худ қатимон гап деса. Куня дуюм одам кадоме аст, бовар ки ягон чи ақаллан салом наменависа. Эй, эй бачаи хелҷи гуфтем биромо. Хай мешава, туғрия братано. Зинда бошен, хуш омаден, эй. Хай ку бинавис ақаллан айги ҷои охи Бедил ТВ, ақаллан ҷо макон та хай бугмона ку. Бовар кардем бародар кадоме аст, чанд рӯз шуда эфир мекунем, то охира мешинам мара гӯш карда. Не ки намедонам айги ҷое кияй. Не ки мара мешиноса коме аст. Ком бародаре аст ки мара шинохтаист, мега квартира дар ин ҷай, дар он ҷай. Значит, квартира мара дагия. Гап нест, эй братано, зинда бошен. Аллоҳи меҳрубони гапбонтон бошаву. Ҳама вақт эҳтиёт кунед худтона. Ин акай медавӣ, қатъи кӣ гап зеса? Қатъи Ҳабиб гап зеса? Акай медавӣ дар балкон биромад, қатъи Ҳабиб гап зеса. Ҳабиб ай поёна? Қатъи Ҳабиб гап зеса. Қатъи Нурмагомедов ё Конор Макгрегор. Эша хай, зинда бошем брато. Зинда бошен ҳамеша. Ман об буд накева, чи устода овардӣ. Хай ташна мондум, ох, бе ман қарак бихӯрам. Бо мерем як оби дига меорем охи. Мера ӯз якай мед мера оби дига ташкил мекунӣ ҳар сикола дига. Ба ман об фреб кардӣ одам. Кира фреб кардам? Устора. Ягон чи устора ман фреб накардам, ман устора гуфтам кора буд ки мерем. Ҳамҷа мерем. Эҳсони нав. Эҳсони нав мерем. Ҳамҷа да меган ин бегай, и бегай. Тусид надо. Бе бача, дар эфир тари гапора гап назан охи. Дар эфир гап назан. Ҳа бача, худат медонӣ ку ҳар бега ҳамҷа да ин макароншила мехӯрем ку. Макароншула. Ҳо ҳо ҳо, ман нафаҳмам чи ҳо ҳо. Ҳа, Бедил ТВ. Ҳо гуфтӣ чия ки ҳо ман нафаҳмидам. Хуаксин семен. Эй бовар кир, эй хай дар ҳақиқат дӯстони азиз нигоҳ кунед, ми краскара зад нигоҳ чи хел сафеди хушрӯ шидаам, дарора би. Даро чи хел хушрӯ шидиста. Мешава хай. Иам як ободия, як пешравия нигоҳ кунед. Мешава ами. Як камтарак ҳамин пешравӣ кунем, ободӣ кунем, мешава. Ку бинавис, куҷо рафтӣ Бедил ТВ? Бедил ТВ ман квартиратра нишонат битам. Агар Рамазон боша, ин инҷо квартирата нишон метаму дар дуюм этаж будӣ ку. Ба ёдат аста? О, гап нест, эй, гап нест. Гап нест, эй, брат. Бедил ТВ кӣ боша, эй? Ҳасени, Рамазони, Ҳаётбахши. Кӣ боша, эй, Бедил ТВ? Бедил ТВ. Бедил ТВ. Бедил ТВ. Хай иншолло оз мебинем, оз ҳам медроем, ҳам кофтшур мекунем. Ку бинавис, ай куҷоӣ? Хай на тамошо ки зебогиҳои шаҳри Бохтара нигоҳ ки на света музика задагия, бовар ки корубори мардум айрӯи миллион рафтаиста. Шукрона ҳами истиқлолият, истиқлолият. Ҳами истиқлолият ки нигоҳ кунед, мардум рафта омадаист, ҳама ободия, озодия. О! Краскара куҷо мебарем? Краскара дур бурдан дар кора. Баъд амира намегирӣ бибари, акай Зубайра? Охай дасти ман красколу буд, баъд дар авӣ ка ака азам. Намедонам, ам ҳамҷо да мондагиай. Зинда бошем, бародарои азиз, инаи ранги савз, ина вадемулсионкай, вадемулсионкай, ина краска, ина ами задестай, бовар кун. Не ки ами хонае ки дер дер ремонт мекардаям, хеле будай да. Краска, праска, ҳама чи бишо мерафтай. Чӣ мо гӯш мерезӣ? Э, ов нестай, чи охиён тари чӣ ном дора? Растворитель. Э, бачаам, лайка биза ку, дута шава, дута лайк шава, баса. Ина вадемулсион карави зиёдӣ када, ина ранги савз, ина хонара задан. Ранги савз, савзул қоғ наширай хаё. Иншолло ки қоғ мешава. Нигоҳ. Бовар ки устои мо ганда тез кор мекунад, нигоҳ ку. Агар камтарак ай пеш усуна исти ку мезана сари даҳанат пури краска мешава. Дига ҳафтаи дига бо чӣ қадар растворитель қатӣ мешӯш. И қоғ мешава, чӣ мешава? Э, ҷора гуфти хир мекунам накардай ку? Э, ҷора ка хирш ка тоза шава. Як хирш ка ака ам ролик хай бая бидавонуш, тарш ка бидавонуш. Не, ба камера мехезам. Не, аму вала дам хеместа баду. Ла не то. Не хай не, ин ҷои чиш да бидавон ам савза. Бедил ТВ ам дига бародаро дам бинавис наброян охи хай дромадан қагуш кунан ох мураку. Як ина боб тани ҷа усто кор кадеса ку чихи кор кеса ина нигоҳ кунед. Краскар ами грам грам рехта шакидеста. Майли охи гап неста, ина имрӯз эфир ҳам мекишем, иншолло ки ай пишти реклама кунӣ канали худат мешем. Канали таҳим Бедил ТВ ай охи подписать кардагидама. Аму амӯзи бирӯи я балош мекунем, иншолло ки топгара агар 1000 подписчик дошта бошӣ, топгара 500 ҳам мешава. Э, 1500 мешава охи. Эй, бовар ки шушида назарам ҳамин дарон. Ки залай бачник. Э, ки мо ҳамин ремонти хонаро ранги кинои сериал кардем, ранги тӯи чила кардем шава. Салом алейкум, браҷон, чӣ хеле тинҷӣ? Салом алейкум. Саломатиё хуба, кор бурд наза. Ҳама тараф тинҷӣ, хона дар ҳама хуба. Э, бачаи салом алейкум навис биромад. Ку ман нав акс хона сар карда будам. Э, гап нест, кору ҳама тинҷа. Худо чӣ хеле? Кору бора бимон, саломатӣ чӣ хеле ҳама тинҷа? Э, ака азам ном дора. Гап нест, гап нест, зиёдша иншолло пуштои дарда мешакем. Лекин акаи Умед да ҳамин ҷо омада мега ҳамин краска зиёдӣ кунам, мебарам пушти дарма мекунам, гуҷора мекунам барои ҳамун хай коли як маслиҳат кунем, яке агар хай набара, баъд падеза иншолло ки падеза мешакем. Саяҳрор Тилло бародар, хуш омадӣ, чӣ хеле дига гап за ку? О, Саяҳрор брат, ремонт тамом ранги кинои сериал кардем неки. Ду хона я ҳафта шид, я серия, я серия ранги тӯи чила ори бировардесем шайна. На ин бародар ҳам 3 рӯз, 4 рӯз шид ҳамҷа сар, э, не, 3 4 рӯз, я ҳафта шид, қариб мешава ҳамҷа саргардон ака. Дар рӯз не. Я рӯзу хона. А не ки бу дига ҷудо будем. Мешава хай браҷоно. Саярур брат дига чӣ хеле ку гап занам ва тинҷай хубой. Саломатиёт назай. О, ҳамия Бедил ТВ. Кия ё нафаҳмидам. О, рост охи офисш мекунем. Инаи се хонаи корочи, се хона, я зали калонай, ду хонаи майдаакай. Ҳаму зали калонш ина ҳамия бародаро. Зали калонш ина ҳамия ина. Инами зали калоншай. Инаи тарафуш, инаи тарафуш. Ина ду хонаи дига усудай, инаи зали калоншай. Хай треза при дар пар алиш мешавад, инамиҷа офис мешавад, инамиҷа полный студия. Инаи тараф ҷои компютер, компютер иҷа мешавад, инами немқаҷода ина то танаи девола ҷои компютер, столу стул мешавад. Инаи тараф айнами угл сар мекунем, инаҳа айнами угли хона сар мекунем, то и угла пардаи савз мешавад, храмакеи. Иншолло ки инамиҷа баъд майда майда меҷунбем, дигар барномаи нав ба нав бо съёмка карда мепартоем. Акози аслан мо масалан каналмон Хатлон филм ки ҳастай, роликҳои тарбиявӣ бисёр партофтесем. Не ки ният дорем ки дар оянда барномаам омода кунем, мақсад барномаам партоем. Лекин албатта бо мақсад фикр бо дастгирии якдигар, мақсад шумо чӣ гуна барнома мехоҳед, чӣ чиз дидан мехоҳед дар канал, дар комментария бинависед. Иншолло ки мо як барномарезӣ мекунем, як омодагӣ мебинем, барномаро ҷорӣ мекунем, манзури шумо мегардонем. Ҳозир дигаам Самандар Качо қатиему, апай Рафоат қатием, хай наму кино зесем, Доғанай, Фотимай, баъд кино задистем ӯзи съёмка када майда майда партофтесем дар канал, то ами як ҷо порози аниқ кунем, туғрӣ шава. Баъд дига мумкин барномаам дар хона мешава, монтажам дар хона мешава. Хай рӯзои шанбе, якшанбе полни ход дар туем, съёмка ай рӯи миллионай. Вертолёт, GoPro, фотоаппарат, кран, ронинг, любой чи. Рӯзои шанбе, якшанбе туй задистем. Гап нест, маъқулу чизагӣ боша, браҷон иншолло нами пагаҳ да як суруди дигаш ҳамаи партон барои худ. Иншоаллоҳ аёдум наброя, пагаҳ да ма акам як суруди дигаша сабти се камера қатъяй. Иншолло ки мепартом, ака тамошо ку, гӯш ку. Ӯ гудакам овозаш бисёр нағзай, овозаш созай. Аммо бисёриё ки дига тавсия додан дар комментариё, агар ки хонда бошӣ, барои ман дига напартофтум ба сурудои ӯро. Ман гуфтам ки чӣ хеле мақсад гап нест, ох Бедил ТВ фаҳмидим, оз ҳамин буд кунам эфира чӣ мекунам, реклама мекунам. Ау гудака комментарияро хонда бошӣ, агар бачаҳо нависондан ки ира мақсад барои ҳофизи набар, и қори қироншава, и овозиш зура, и хелу хеле. Рости гап барои ҳамин дига ман напартофтам ягон суруд шава, барое ки мисол мо маслиҳат бо ҳамин подписчикҳо, бо тамошобино кор мекунем да. Мисол чизе ки подписчикҳо маъқул набошад, мо намепартоем, чизе ки маъқулай ҳама мепартоем. Лекин хай шумо ки маъқул бошад, иншолло пага як суруди дигаша бо мепартом, тамошо кунед ака. Иншолло пага як суруди дигаш ҷои кор барам аёдум наброяд, компютер да ҳастай, чӣ мекунам, я монтажча мекунам, мепартомша. Иншолло ки бо агар бо маъқул шид, бо сурудош хай ҳаст партофтан мегирем. Барои чанд сурудош буде дига нашид партофта. Бедил ТВ канала там Бедил ТВ ай охи, ами боша, ами иншолло ки баъди эфир я рекламача, я чи сообщество мекунемша. Саяҳрор тило биза лайк охи диш ки там аму ду ба ду шава, баробар шава охи, як я лайка ду кас да эфир биза аму лайкчара там ду шаваи. Шав рӯз не ака, ман пеш омадам, илҳом омад, иса гап зисам, ина акай умеда нигоҳ кунем. Акай умеда нигоҳ падез бери. Бӯи краска да мега асабон вайрон мешава, акай Зубайра, ай Зубайра. Спортсмен ай. Паҳлавони сари таваққа нигоҳ кунед, чӣ хел места шикамави. Туй ба туй и кранчия и канай мекунам. Яъне ягон заказ паказ чи на занг бизанед, нами акара роӣ мекунед, туй пуя съёмка мекунам метатон. Хай аганаи худат Саярорҷон ки лайка зада бошам, Бедил ТВ лайка назадиса. Чӣ? Ту кати Рафоат ҳамкорӣ кунӣ, ту ҳам бераҳа мешай, мерай. Не, бра, ту хато мекунӣ. Мо кӯшиш кардаистем ки апай Рафоатбону қати апай Рафоатбону бо ҳами тарафи худмон биёя. Киноро тамошо кунед, худтон хулоса мекунед. Дар ҳамин канали ма ду киноша партофтагим, ози худам съёмка кардагим, партофтагим, як кинош за худам бозӣ кардагим. Я бор будроен амро тамошо кунед, худтон якум серия тамошо кунед. Дуюм серия, уже сеюм серия дорау, оли сеюм серияш рӯзои наздик меброя. Тамошо кун, баъд мефаҳмем. Мо кӯшиш кардаистем ки ҳамин роликҳо тарбиявида ҷалбш кунем, буфаҳма як исуси хатогиша ислоҳ шава. Мақсади мо дигар чия не ки мо иншоаллоҳ ки дар раҳ намерем. Иншоаллоҳ ки дар раҳ намерем ака. Охи диск нест, дар канали ютуб маста. Канали ютуб ма дар будро. Ҳози охи нами эфир буд шава ака. Не ки о ҳамам хеле ақида гуфтаиста, не ки мо мақсади гап чӣ кор карданмо намедонем, ки Бедил ТВ мақсад ҳеҷ вақт дар роҳи бад, дар роҳи каҷ қадам намемонем. Худованд ҳеҷ вақт мақсад дар роҳи рост ҳидоят мекунаву. Ӯ кинои дигари ма дискиш буромада охи. Кинои саҳва мегӯям. Кинои саҳва тамошо кардӣ ох дар телевизор ку? Зинда бошем бародаро, хуш омадед. Ҳамин дастгирӣ мекунем, медронем. Зинда бошӣ, гап не. Не, Самандар ма да ҳамсиби май беҳтарин бача ма. Самандар кади бисёр ҳамкорӣ дорем, мисол бисёр киноҳо мекуна, мега биё съёмка кун, мерам съёмка мекунам, метамиш меом. Самандар бачаи зура. Любое время дастгирӣ мекуна канали маро. Мақсад гап бози ҳамин канали ма ба дастгирии ҳамо ҳам пеш рафтаиста, ҳамин қадар пеш рафта, пеш рафтаиста озиам. Бо дастгирии ҳамон бародарай. Бедил ТВ ҳам лайка задан хела қинае, бизанишам лайка. Мия лайка заданаш ба фикрим хела қинае. Бизан я шата худаш лайк мешава. Ина Саяҳрори тиллоро би задай лайка, як иштуда, я тай дига ҳам бизан. Я тай дига айтани ҳам бизан. Насиб иншоаллоҳ ҳамин қатиш як суҳбат кунед, мегум шо. Хуш омадед, мо се нафар шидем. Бо ду нафар шидем, хай буромадӣ чӣ гап не. Иншоаллоҳ қадар икарат қатиш ҳам суҳбат шидем, Саярорҷон иншоаллоҳ ки мерасонем ин суханҳои тая, мепурсемш ку чӣ мега, мешиноса ё намешиноса. Ин аз эфири мо ҳам хай 33 дақиқа шуда. Ҳамин гап мезадай вақт мерафта, ним соат шуда. Барои об биёр, қош. Барои об биёр акай Умед. Бедил ТВ бинавис ку брат. Бедил ТВ тра дар донишгоҳ пурсидастиям. Не, ай я лайки дига дар барш хеле мо ба бизохӣ. Мешава хай браҷоно. Я тай тай иншоаллоҳ ки иншоаллоҳ мешава. Чира? О, не, на самом деле сафед дигаши нигоҳ дарод хеле блестит, тоза доғ поғ шомаш гум шуд. Не, краска атрак зур буда, сафеди зур мекунад нигоҳ. Доғ поғш полни гум шуд, тоза шуд. Зинда бошем бародаро, ку бинависен чӣ навигариё, чӣ хабарое дар тарафҳои шумо, ҳама тинҷа, ҳама ҷожда. Бедил ТВ чо кардӣ? Гап назди Саид га ку гап зан, брати нар. Эй, ҳам бармарда бидавона кам суда. Преза презарам назани хаям бармара бизая сафед кун. Чиза? Унам танои девола. Не, аму як аму херолика буд. Дари кухнира? Дари кухнира ози буда он шамҷа бараки ростаки як. Ма да Қирған шаҳри Бохтар, пештара Қирған буд, шаҳри Бохтар. Ҳамҷа гаштем. Не, да Қирған шаҳри Бохтар даем, ма даиҷа кор мекунам, дар шаҳри Бохтар кор мекунам. Самандар Душанбе да, ма рӯзои шанбе, якшанбе мерам Душанбе. Аммо ком рӯзе мисол кино мешавад, сценария тайёр мешавад ё ки актёрош тайёр мешаванд, занг мезанам, рӯзи ҷамъа ма мепармерам, рӯзои шанбе, якшанбе съёмка мекунем. Ба ма мегардем, меом бо Қирған. Хеле тари мерем, меем, қариб ҳар рӯз, ҳар ҳафта бигем дар сафарем, дарс, ҳар ҳафта Душанбе да мерем, меем. Ман худам Қирған да кор мекунам, полни ҳамиҷа да кору фаъолият, хона ҳамиҷа да. Шумо як ҷо гап зесед? Не, не, як ҷо занг назиса, ёз менависа, як ҷо занг зиса. О, бача, ма да Екатеринбург даем мега ака. Э, гап нест, братҷон, ман хиёл кардам аим дар нои Тоҷикистони, значит, ин мухлисои мо Екатеринбург гап задесян, Екатеринбург. Бигӣ дега. Э, на, дидӣ, тамира баланд намегӯӣ, ин устои мо ина ҳайрат дамонда мега Екатеринбург мара тамошо доранд. Кор пор нестам, бародара барем ҳамонҷо ягон ҷо устогӣ дам, краска праска ядисш меояд. Ина краска праска, ина шпакиловка, шпакиловка, ранг задан, сантехникӣ, Бедил ТВ. О, як се-чор нафар дам хеле путат кардесам. Хай, ки намедонам ани қамо ҳастӣ нестӣ. Айрӯи хай чун э бача мега ҳаст ҷои кор чӣ кунем? Мерай намерай? Виза маҳкам. Э, и мардак визиткаша, визаша маҳкама мега, и мардак мега намерам но Екатеринбург. Э бача бигӣ занг зесан. Бигӣ ки ай Россия занг зесан вардор. Э коме буда гудок буда вафким шод надоро. Коме ҳаст ранг якам мил хидит буда. Сабшени қати. На у мардак краскаша биёру банарам. На у мардак занг зада мега мара гудок додиям. Бо ман хиёлам худаш занг зада, эй айрон шудем ки акай меда суроғ мекардиям. Зинда бошин, эй брато. Худо медурем чақчақ мекунем, зура ва хона мегзара. Дабжак қити. Хонаи сигида, хонаи лавгида. Эй, ами дурнам акай бизан, дабу давонош як кишту шава. Кадом вихдо? Ҳа? А, до, не, дай дар бизан. Не ки ю банярам гирдоша зан дар курохи. Меҳмон медуря вихд намебина хушра баня да медура талхаш мекафа. Бачок сате. О, не, меҳмонам мегӯем буро хумон ақиб жа село мегирем медурем. Э, ту меҳмонӣ куҷо меояд дига и хона? И хона полни дига оилавӣ меҳмон дига ту куҷо меоӣ? Тура дига берда меҳмондорӣ мекунӣ, дар дур намедорӣ, дига эҳсони наомерӣ. Ҳа? О, ма ҷа ӯ чочка, коме бия электрико номрои телефон намету мегӯм хона наё, хати ма гап зан. Гап нестай, Саярор, брат. Пагаҳда гуфтум ку иншоаллоҳ Худо розӣ боша, агар аёдум наброя, пагаҳда ма як суруди дига шавам, бачара мепартом. Хай тамошо куд, бо фикрота бинавис, иншоаллоҳ ки бо чӣ мекунем. Бо видео маъқул партофтан мегирем, иншоаллоҳ як бало мекунем охи, ҳами дасти худ монда иншоаллоҳ. Просто ман чанд байт ша агар аҳамият доши партофтум, я дуташа партофтум ки Дар комментариё нависондан, ки бача овозаш дар қоригӣ зура, қори қирониш кунен, видеош мақсад барои ҳофизӣ набарен, исуси нависондан. Дига ман напартофтум, ман гуфтам, чӣ хеле партом, бо ҳамин гапҳои чӣ гап мезананд. Дига ман напартофтум дига сурудошо. Агар не, компютерда ҳаста сурудош, сози запись кардагимон ҳаста. Хай, маъқул бошад, мепартоем пага, бояд тайдгаша. Хай, риск мекунем ку, бо чӣ мегӯям подписчико, тамошобино, бо чӣ мегӯям? Гап нест, Сайёрҷон, худо нигаҳбон боша, эҳтиёт кухта. Гап нест, давай, худо нигаҳбон. Майли, хай, Бедил ТВ ира ба корш ягон ҷода корда қабул намекунанд, мега. Кира? Майли, хай, бародарои азиз, Аллои меҳрубон ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Дар куҷое бошед набошед, сиҳатманду сарбаланд бошед, бо алоқа даем. Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳамеша дар куҷое бошед набошед, хона занг бизанен, ҳолу авҳоли падару модарро бипурсен. Дар зиндагӣ барои ҳар яки мо муҳим падару модара, дига ҳама чӣ мегзара. Хайр, то эфири баъдӣ.